ассалому алайкум биёндагони гиромӣ. барномаи навбатии футболи осиёро манзури шумо мегардонем. дирӯз дастаи наврасони то 16 солаи тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббии нав Раҳматулло Фузайлов аввалин бозиро дар мусобиқаи байналмилалӣ ба хотираи собиқ президенти ассотсиатсияи футболи Ӯзбекистон Мираврор Усмонов доир кард. дар мусобиқаи мазкур ки аз 22 то 27 август дар шаҳри Тошканд баргузор мешавад, дастаҳои наврасони Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Эрон ва Ҷопон ширкат доранд. мусобиқа аз рӯи системаи даврӣ дар як марҳила баргузор мешавад. макони баргузории бозиҳо варзишгоҳҳои Ҷар, Локомотив ва Пахтакор мебошанд. иштироки наврасони мо дар мусобиқа ба ҳайси омодагии бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2023 муаррифӣ мешавад. зеро дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023 мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар гурӯҳи H бозӣ мекунанд. рақибони дастаи мо тимҳои наврасони Афғонистон, Тимори Шарқӣ ва Муғулистон хоҳанд буд. вохӯрии нахустини мусобиқа барои ҷоизаи Мираврор Усмонов бо дастаи мунтахаби Ҷопон барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон бебарор омад ва аз тими наврасони Ҷопон мағлуб шуданд. ба наврасони Ҷопон муяссар шуд ки дар нимаи дуввуми вохӯрӣ ба дарвозаи мо ду тӯб зананд. аввал Шунго Сугнура ва баъдан Шота Кофие тӯбҳоро ба самар расониданд. дар ин баробар дар вохӯрии дуввуми рӯз соҳибони майдон дастаи мунтахаби наврасони Ӯзбекистон ва Эрон бо ҳам мусовӣ бозиданд ва ба дарвозаи якдигар яктӯбӣ заданд. пагоҳ футболбозони наврасони Тоҷикистон бо ҳамсолони худ аз Эрон бозӣ мекунанд. раванди чемпионати мамлакат байни дастаҳои лиги олӣ ба маҷрои худ баргашт. имрӯз бозиҳои мафуфгузоштаи даври дуввум ва нӯҳум гузаронида шуданд. равшани Кӯлоб бо Истиқлол, Регари Тадаст бо Хуҷанд ва клуби марказии варзиши Артиш бо Хатлон дар баробари ҳам қарор гирифтанд. аз натиҷаи ин вохӯриҳо шумо аз барномаҳои хабарии телевизиони варзиш иттилоъ хоҳед гирифт. аммо ба садри ҷадвали мусобиқот баромадани дастаи файзкани ноҳияи Восе баъди даври 13-ум мухлисонашро ба ваҷд овард. футболбозони ин даста дар сафар тавонистанд Регари Тадазро ба мағлубият рӯбарӯ карда 3 имтиёзи тиллоиро ба сабаби дастовардҳояшон гузоранд. Ҷозеф Феумба қаҳрамонӣ карда ягона тӯбро ба самар расонид. акнун Файзканд баъди 12 бозиаш дар чемпионат 21 имтиёз дорад ва пешсаф аст. чемпиони Тоҷикистон истиқлоли душанбе ҳам баъди мағлубияташ аз клуби марказии варзиши Артиш дар даври гузашта ба худ омад ва хатлони бохтаро бо ҳисоби 1-0 паси сар гузошт. партофти Аҳтам Назаровро Муҳаммадҷон Раҳимов бо гол анҷом дод ва акнун Истиқлол бо 9 бозӣ гузаронидааш дар чемпионати имсола пешсафонро дунбола мекунад ва дар зинаи дуввум мавқеъ гирифтааст. равшани Зафаробод барои худ дар мавсим саҳифаи рангиро ҳакокӣ мекунад. ин дастаи нави лиги олӣ дар даври 13-ум эсхати шаҳри Хуҷандро дар майдонаш бо натиҷаи 2-0 шикаст дод ва ҳамакнун барои аз зинаи охир раҳо шудан чораҳои зарурӣ хоҳад андешид. аммо бохти равшани Кӯлоб дар ин давр аз Хуҷанд табаи мухлисонашро хира кард. ин бозии серголтарини даври 13-ум буд. то дақиқаи 63-ум ба Сергей Сканян, Ҷаҳонгир Эргашев ва Тоҳир Малодӯстов муваффақ гардид ки 3 тӯбро ба дарвозаи Гибеку Проспер равона намоянд. кӯчишу ғайрати соҳибони майдон ба он овард ки бозингари нави Равшан Ромид Ҷалилов дар дақиқаи 64-ум ба задани гол сарфароз шуд. Абдулқадир Боронов бартарии Равшанро дар нимаи дуввум бо голи дуввум ҷамъбаст кард ва вохӯрӣ бо натиҷаи 3-2 ба нафъи Хуҷанд анҷом ёфт. Хуҷанд ки пеш аз ин вохӯрӣ дар майдонаш дар вохӯрии ниҳоии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё аз Суғдиёнаи Ӯзбекистон мағлуб шуда буд, бо ин ғалабааш таби мухлисонашро шод гардонид. равшан дар зинаи 4-ум ва Хуҷанд дар мақоми 6-ум мавқеъ доранд. ниҳоят бозии охирии даври 13-ум бо иштироки дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Истиравшан бо натиҷаи мусовӣ 1-1 хотима ёфт. голи Вайсиддин Сафаров дар дақиқаи 44-ум ба сарбозон пирӯзиро наовард ва Амирҷон Сафаров ба муваффақияти клуби марказии варзиши Артиш халақ расониду ҳисобро дар дақиқаи 57-ум баробар кард. даври 13-ум аз даврҳоест ки кортҳои зиёди зард аз ҷониби доварон ба сари футболбозон рехт ва дар натиҷа дар 5 вохӯрӣ 24 корти зард ба футболбозон дода шуд. агар ҳамин гуна огоҳиҳои зиёди кортдор идома ёбанду низоми бозиҳо халалдор гарданд, бисёрии бозингаронро дар ҳайати дастаҳо нахоҳем дид. ҳоло ба ҷадвали мусобиқа таваҷҷӯҳ мекунем.
ҳафтаи гузашта бозиҳои ҷоми конфедератсияи футбол ва лиги чемпионҳои ин қитъа идома ёфтанд. Агар суғдиёнаи Ӯзбекистон баъди ғалаба бар Хуҷанд бо натиҷаи 4-0 роҳи худро ба бозиҳои оянда идома диҳад, пас дар Шарқи Осиё ду бозии дигар баргузор шуданд. Пеш аз ҳама мо ба 4 голи суғдиёна ба дарвозаи Хуҷанд назар мекунем. дар бораи идомаи бозиҳои лиги чемпионҳо ва ҷоми конфедератсияи футболи Осиё дар барномаи оянда ҳарф хоҳем зад. ҳоло дар ин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба поён мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистону Осиё аст. ҳар ҳафта дар ҳамин рӯз барномаи моро интизор шавед. хайр то боздид. худро эҳтиёт кунед.